Алекум бародаро, имрӯз дар бораи IDEO пурра маълумот медиҳем. IDEO чияй ва чӣ хел шумо ай Тоҷикистон метавонем ки дар IDEO участвот кунем ва нишон медиҳем ки дар IDEO ки мо худмон участвот кардагем чӣ қадар фоида дидагем. Ва биёем мебинем ки барои участвот кардан дар IDEO ба мо чӣ программа дар кор аст. Чӣ қадр мебинем программаи Хуоби Про метавонед дар Play Market скачат кунед. Номи барнома Хуоби Про ва Binance ҳастай. Binance да дар ҷада суми калон дар кор барои участвот кардан дар Binance. Барои ҳам қадар мо истифода мебарем барномаи Хуоби Про. Биёем медроем ва мебинем ки чияй худаш представ мекунад барномаи Хуоби Про. Чӣ хеле ки мебинем ин барномаи Хуоби Про. Вақте ки даромаем главни экранаш барои ҷа даромадан шумо бояд регистратсия кунед. Барои регистратсия кардан силкаш ҳама дар таги видео мемонам. Метавонед ба силка даромада регистратсия кунед ва вақте ки регистратсияро мезгарен приложениеро медроен ай Play Market скачат мекунед, даромада верификатсия ва аутентификатсия мезгарен. Чӣ хеле ки мебинед ҳама савз нишон дода ист рақамҳо. И хуб ай барои чӣ? Барои ки ҳама криптовалютаҳо нархҳо қимат шуда истанд. Нигоҳ кунед ки 23% ая шиба нархи мо зиёд шуда, шаем бинем ки 3%, 7%. Нигоҳ кунед ҳама монетое ки мо дорем ҳамаш плюс доранд. XRP қариб 15% зиёд шуда. Ба ғайри NFT монетмон тоқа ки минус дай, астали ҳама монетаҳо чӣ хеле ки дидестен ҳамаш плюс дай. 6-7% ҳамаи монетаҳо плюс ай. Ва мақсади мо ҷа IDEO-ро нишон додан ай. Биёед аввал мебинем ки IDEO чиай ва чӣ хел шумо дар IDEO участвот мекунед. Медроем мебинем дар бораи мо история мондагӣ бидем дар Instagram нашуд IDEO. нигоҳ кунед. IDEO чиай? И пешниҳоди ибтидоии DEX, яъне мубодилаи ғайримарказонидашуда, яке аз механизмҳои самараноки ҷалби маблағҳои сармоягузорӣ мебошад, ки барои платформаҳои мубодила истифода мешавад. Мақсад сода карда агар ки фаҳмонем, IDEO яъне ки ин монетаҳое ҳастанд, ки криптовалютаҳое ҳастанд, ки оли дар биржа набаромадагианд ва компанияҳо, ширкатҳо, допустим бозиҳое ки мо бозӣ мекунем телефонҳода ёки дигар чизҳо, ёки дигар как бы биржаҳои нав ё кошелокҳо, дигар платформаҳои нав барое ки дар биржа бироянд ва ё дар суми калон дар кор IDEO-шо навоӣ мекунанд, яъне ки монетаҳои худшона савдо дамонанд. Одамое ки мисол сум доранд медоянд мехаранд монетаҳои вора ва одамое ки барномасозо ай ҳамин ҳисоб даромада барномашона соз кардан мегиранд. ҳамин чанд миллионе ки дар коршона медоянд ҳамин ҳисоб барномашона соз мекунанд, ки пула ҷамъ мекунанд, сармоягузорира пула ҷамъ мекунанд ва ҳамин пули гирифтагишона дар истифода мебаранд дар барномашон ёки дар бозишон ёки дар ягон идеяи дигашон. Ва вақте ки монет дар бозор мебирояд, ина аллакай поён дар мебинем ки дар ҷа нишон додагиае ки чанд қадар иксо додагиай. 65 иксо, 746 иксо, 660, 430 и 4 последни IDEO буд ки мо участвот кардаги будем. Айми IDEO мо ячта гузаштем, ё 4 неудачи навистагия, я донаш победа 430%-ашта мо гузаштем. Ва нигоҳ кунем ки шумо монета мехарен. Вақте ки дар биржа даже баромадагӣ нест, шумо сум мемонен барои харидани монета. ҳозир биёед нишонтон медиҳем ки чӣ хел чанд сумай ва чӣ хел шумо метавонед монета бихаред. нигоҳ кунед дар барномаи Хуоби Про медроем ҷа нависад ки Prime List дохил мешем ва нигоҳ кунед дар ҷа подтвердить личности мекунем. нигоҳ кунед барои условиҳош дар ҷа медроем мехонем ки чӣ платформа инами ҳозир кете рафтастай Kingdom X, яъне ки бозие ба фикрам метастратегически и бозие ба монанди как бы ами не бозие обычно ки телефон мекунӣ ё компютерда, ам хали бозие метавонен инҷода даромада участвот кунед дар IDEO-шон. медроем дар бораш мехонен. инҷа нишон додагӣ ки чанд рӯз дига мондагия барои участвот кардан дар IDEO. як рӯза 17 соата 22 минута 00 секунд. короче нигоҳ гуфтагия ки шумо бояд дар $200 5 рӯз пеш уже сар шудагӣ буд, шумо бояд максимални стоп продаж кунед дар суммаи $200, яъне ки ҳар рӯзатон шумо бояд баробар боша ай $200 то зиёд боша. ва барое ки $200 дар баробар шава, ҳисоб мекунем ки 5 рӯза бояд $200 савдо кунем. ё ки шумо метавонед ки як рӯзда $1000 савдо кунед, стопови торговлӣ кунед ва ҳамин
уже суми шумо мезгара ба 5 тақсим мекунем 1000 ва уже суми шумо мезгара. ва нигоҳ кунед ки дар ҷо гуфтагие ки минимални ё ки шумо метавонед як роҳаш ба воситаи гузарондан ба стопови торговӣ кунед, дуюм роҳаш квалификатсиони хранени хете 7 хете дорем, шумо ё ки метавонед ки ба хете торговӣ кунед. ва ҷо гуфтагие ки кай сар мешава, ина бинед ки кай сар мешава, продаж кайш сар мешава, ина 22 то есть моҳи деи наҳамин феврал сар мешава продажшон. ва вақте ки продаж сар мешава, продаж да шумо вақте ки агар ки гузаштен вақте участвот мекунед дар IDO гузаштен да шумо монет метиҳанд, яъне нигоҳ кунед ки нархи монетҳо дар ҷо гуфтагие ки 1 миллиард монет мемона ва дар циркулятсия якум IDO да 6,666,666 истифода мебаранд ва нархи монетҳои баровардагишон 0,012 цент мешава. 0,12 цент мешава. хране ё ки метавонед ки ба воситаи гуфтем ку ба воситаи очеред қати $200 қати стопови торговлӣ қат кунед ё ки хранени қати подай поён медорем, мебинен условиёша ҳамаша мехонен ва нигоҳ кунед. медорем детайли да меҷиқем подробнаша мебинем ки чӣ условиё дора. нигоҳ кунем ба воситаи хранени хете ҳафтаи мози гузаштагиай ва ҳами 4 рӯзга бо метавонем ки дабавӣ кунем. иҷода мо хете қати намекунем. Барои чӣ? Барои ки метавонад ки нарх поён боло барава ва ҳисоб мисол вақт нарх поён мерава, ай нарх харидагии мо камтар минуса мешавем. Барои ҳам қадар мо бе ягон суми зиёдатӣ, бе ягон расход медороем ҳар рӯз стоп торговлӣ мекунем. нигоҳ кунед ки мо 2 рӯз кадагием, аллакай дар шоти мо $122 ва торговат мекунем. як роз нишон метиҳем ки чӣ қадар да торговат мекунем. нигоҳ кунед харид мекунем любой монете ки да мо дар кори мо, мисол биткоин реҷа мо медорем ринок да ва допустим XRP ра вибр мекунем ва купид мекунем. ҳамира агар ки дар шотон $50 боша 4 бор мехарем, мефурӯшем ва хаташ $100 мешава. аллакай дар рӯз метавонед дар рӯз $1000 савдо кунед ё ки 5 рӯз $200 савдо кунед ва дар ҷо вибр мекунем риночный ордер барои ки ждат накунем ва харидем. нигоҳ кунед бо мефурӯшем обратно мехарем. нигоҳ кунед ки ма чихаям меню да мехарем, ям меню да мефурӯшем. шуморам любой кас бисёр савол метиҳанд ки шумо мо метавонем ки бихарем ҷош да фурӯшем. нигоҳ кунед ки ман харидам я бо фурӯхтамаш ва аллакай метавонам сума снимат кунам, на ки мо дар кор нестем, как би мо бояд участвовать кунам. барои участвовать кунам да шумо минимальный объем да инами ҷай да инами барномаи хоби пурай $50 қати метавонем участвовать кунем ва ака биёем мебинем ки да уже да шоти мо чанд қадар чӣ шид, чанд қадар стопи торговӣ мо шид. медроем обратно барномада ва нигоҳ кунед оли назгаштай камтар пас мезгарами стопови торговлимон. мо метавонем ки зид даромада нишон бидиҳем анализ прибыл. нигоҳ кунед дар 30 рӯза даромади мо чӣ хеле ки мебинед. нигоҳ кунед хатак омодагия як рӯзда дар числаи 26 феврал буд. нигоҳ кунед ки доходи мо 15407 рубл шид, яъне ки $50 мо плюс 15407 рубли дига кор кардем, яъне ки қариб ки 2000 сомон, даже зиёдаи 2000 сомон да я участвовать кардани IDO да плюс шидем. бо неҷа бинед ки последни доходи мо 1200 рублей буда, ҷои дигараш 1300 рубл. доходи IDO ра дидем ки да як рӯз 15000 задем ва чихе биёен обратно мебинем ки лакай гузашта ё ки не. нигоҳ кунед медроем обратно IDO да. нигоҳ кунед барои чӣ хеле гуфтем ки барои шумо $50 ҳамагӣ дар корае барои IDO да участвовать кардан ва ина чӣ хеле ки мебинем аллакай $400 дига дар шоти мо гузаштае ва 200 USDT шиде. уже мо метавонем ки участвовать кунем дар IDO. ва нигоҳ кунед вақте ки як рӯз буд мешава, инами вақти мо буд мешава ровна, шумо метавонед будилик монед ягон чӣ монед ки ровна вақте ки буд шуд шуморо ҷа
вақт 00 мешава, медурен вақти 00 шуданда як ним соат вақт дорен. Медурен регистрация мебирад, регистрация мекунем дар айдио. Регистрация кардем, ждат мекунем. Баъд 1 соат пас аз регистрация аймобайни ҳамақа участникое ки дар мо чӣ участвуд мекунанд дар гӯяда шумо менависед ки чанд участника ёбшам. Шумо да как би билет метиҳанд. Билетон метиҳанд $50 шуморо ях мекунанд, яъне ки $50 мегиранд аз шотон. $50 ки мегиранд аз шотон ва вақте ки билети шумо гузашт 3000 дамда дар инами айдио гуфтагие ки 3000 дамда максимум билет метиҳанд. Агар ки то 3000 дама билети шумо гузашт, шумо да $50 да метиҳанд ба инами нархи 0,12 цент. Биёем мебинем ки чанд та мешава ва чӣ қадар шумо фоида мекунед. Нигоҳ кунед $50 да шуморо ба нархи 0,012 центи метиҳанд 4166 монет метиҳанд да $50. Агар ки 10 баробар зиёд шава нархи монето зарби 0,12 агар ки савдо кунем қариб $500 шумо фоида мебинед. $500 ай $50. Не ки дар ҳолате ки агар ки шумо агар шумо да надодан монетора обратно сумми $50 шуморо да шумо метиҳанд. $50 тона ягон копейкша намегиранд, обратно метиҳанд. Не ки агар ки шумо да монет доданд, шумо да яъне ки мехаренем монетора. И сумме ки шумо метиҳед да мерава дар разработчикои компания ва компания мегиранд барои чӣ хеле гуфтем барои инкишоф дамо яъне ки сохтани бозӣ ё ки ягон чишон расход мекунанд сумма. Ва монете ки биёин чӣ хеле ки нишон додем дар инҷа чанд қадар боло рафтагӣ баъди биромадан дар айдио. Биёин дар инҷа мебинем ки монетои нав чанд қадари зиёд шудагиянд. Нигоҳ кунед. Медонем монетои нав мебинем ки топ нових монет. Нигоҳ кунед ки ҳама инами монетои нав биё любое шута медонем мебинем баъди даромадани айдио чӣ қадар зиёд шудагиянд. Нигоҳ кунед. Чӣ хеле ки мебинед хати савза дида инами нархаш 0,01 цент буд. Вақте ки дар айдио медроям сразу вақти биромадан нигоҳ кунед ки нархаш 0,1 мешава, 0,17 баробар нархаш зиёд мешава. $50 шуморо нигоҳ кунед вақте агар ки мефурӯхтед $50 шумо $50 тон зарб мешава ба 17 $850. Агар ки дар нуқтаи баландтаринаш сразу баъди чӣ шумо метавонед фурӯшед. Мефурӯхтед яъне ки $50 $850 мезадед. Нама худам монете ки мана додагӣ буданд ман фурӯхтумаш дар нуқтаи 200 ҳозир монета меёвем. нигоҳ кунед ин монет буд чӣ хеле ки мебинед 0,025 буд ва ман монета фурӯхтам дар нуқтаи 100 примерно инем ҷода фурӯхтам плюс $250 кор кардам. плюс $250 бе ягон чино карда ва агар ки сумтона шумо нагиранд дар айдио шумо обратно сумтона метиҳанд. Нашоти вообще переживат накунед. Ва дар инҷа мебинед ҳар ҳафта айдиои нав мебироянд инҷа да вақте ки иш буд мешава бо обратно ҳафтаи дига айдиои нав мебироянд. ва чӣ хеле ки дидем осона кай. Медонем просто регистрация, аутентификация ва верификацияро мезгарем дар барнома. iTajikiStan ҳозир ба загранпаспорт мешава. ва барои маълумоти пурра чӣ хеле регистрация гузаштан, аутентификация гузаштан ҳамаша 100% кардан ва барое ки то $300 кор кардан бе ягон чӣ барои регистрация кардан ба ссилкаи зери видео. шумо метавонед ки ссилкаи зери видеоро истифода барем ва $300 ва 20,000 шиба даромад бигирен. барои ҳама амира гузаштан ҳамаша 100% кардан участвовать кардан фаҳмидан ҳамаша шумо метавонед дар мо бинависед дар инстаграм мемонем курси моро дастрас кунед. дар курси мо ҳамаира пурра фаҳмондагием тарзи регистрация кардан, тарзи сум гузарондан, тарзи сум снимат кардан ва ҳамаша ёдтон метиҳем мегем ки чӣ хел шумо метавонед участвовать кунед, чӣ хел метавонед хеле монетои ки ҳозир ҳамаш плюс рафтастан хеле монетора мехаред, чӣ хел метавонед биткоин бихаред, криптовалюта ҳамаша ёд метиҳем. ва дар инҷа ҳар ҳафта мегӯм худои ҳафта қариб 2 бор айдио мезгарад ки 1 бор 2 бор монето мебироянд. ва агар ки монети соз шавӣ буд кунед шумо метавонед ки $50 чӣ хеле ки дидем $500 монети шаста ки $1000 фоида мебинед. ва ягон покаш то ягон чиш неста, ягон минусиш нарафтаги ягон айдиои биромадагиш ҳамаш плюс тан. ки скоро ба фикрам ки
уже камтар хайпҳои бачаҳо одамон бисёр иштирок кунанд, уже минусра мераванд. ва бас фикр ки ҳаматон дар фаҳмошид ягон нофаҳмиҳо бошад, метавонед омада дар инстаграм мо нависед, парсен саволҳои намефаҳмидагитонам. Ҳаматон дар барори кору чекҳои сабз хонед.